миллиардери рус Олег Дерипаска аз мақоми президент N Group канор рафт. Уро моҳи март дар ин вазифа директори генералии ширкат Максим Соколов иваз мекунад. Дар ин бора хабаргузории ТАСС рӯзи 23 феврал гузориш дод. Нимаи аввали рӯзи ҷумъа инчунин маълум шуд ки Дерипаска аз мақоми президенти ширкати алюминии Русал низ истеъфо дод. Нашри Коммерсант мегӯяд истеъфои Дерипаска аз ин ду мақом ба хотима ёфтани кор ба рушди муайяссар рабт дорад. ҳамзамон як манбаи беном ба Коммерсант гуфтааст эҳтимол тасмимҳои миллиардер ба шомил шудани ӯ ба рӯйхати Кремлин феҳристи нафарони наздик ба Путин ки дар рӯсиёи таҳримҳои амрико қарор доранд бастагӣ дорад. Ба гуфтаи як ҳамсӯҳбати дигар Дерипаска барнома дорад ба рушди гурӯҳи газ машғул шавад ва рафтани ӯ аз раҳбарии Русал ва N Group ба таҳримҳои амрико ва робитаи эҳтимолияш ба муовини нахуст вазири Русия Сергей Приходько рабт надорад. Ба гуфтаи бунёди Алексей Навалний, Приходько табистони соли 2016 бо киштии Дерипаска сафар кард, бо ӯ дахолат ба умури интихоботи амрикоро дар миён гузошт. Ин ҳодиса аз баракати Настя Рибка, яке аз духтароне ки дар киштӣ буд, рӯи об баромад. Дерипаска таҳқиқоти Навалнийро дурӯғ номид. Роскомнадзор аз Навалний талаб кард ки дар асоси қарори додгоҳ видеои худро аз YouTube бардорад.